Тоҷикони панҷ деҳа дар ноҳияи Бӯстонлиқи вилояти Тошканди Узбакистон бо нашри номаи хостори расидагӣ ба мушкили мактабҳои тоҷикӣ ва камбуди омӯзгорон шуданд. Онҳо гуфтанд, ки аз эҳтимоли баста шудани мактабҳои тоҷикӣ ва аз таълим дур мондани фарзандони худ нигарон ҳастанд. Номаи беш аз 100 сокини рӯстаҳои Писмок, Чакчак, Палвонак, Испай ва Найнаи ноҳияи Бӯстонлиқ дар рӯзномаи Овози тоҷик нашр шуд, ки дар Ӯзбекистон чоп мешавад. Аҳолии тоҷикнишини ин рӯстаҳо мегӯянд, камбуди омӯзгорони тоҷикзабон фаъолияти баъзе аз мактабҳои тоҷикиро дар ин минтақа душвор кардааст. Барои фарзандони тоҷикони Ӯзбекистон дар ин кишвар мактабҳои тоҷикӣ фаъолият мекунад, ки солҳои ахир бо мушкили норасоии омӯзгорон рӯбарӯ ҳастанд. Агар мушкили тарбияи кадрҳо барои мактабҳои тоҷикӣ баррасӣ нашавад, эҳтимоли аз байн рафтани ин мактабҳо вуҷуд дорад, гуфта шудааст дар нома. Ин аввалин дархости ошкорои тоҷикони Ӯзбекистон дар 25 соли охир аз ҳукумати ин кишвар аст, ки хостори беҳбудии сифати таълим ба забони модарии худ шуданд. Дар даврони раҳбарии Ислом Каримов шумораи мактабҳои миёна ба забони тоҷикӣ шадидан коҳиш ёфт ва дар мактабҳои олии ин кишвар шумораи факултаҳое, ки ба забони тоҷикӣ дарс медоданд, хеле маҳдуд шуд. Вале аксари тоҷикон аз ошкоро матраҳ кардани ин масоил худдорӣ мекарданд ва тарҷеҳ медоданд, ки фарзандонашон на дар риштаҳои тоҷикӣ, балки узбекӣ ё русӣ таҳсил кунанд. Сокинони ноҳияҳои Бӯстонлиқ дар номаи худ гуфтанд, ки дар амри ҳал шудани мушкили мактабҳои тоҷикӣ ба сафари президент Шавкат Мирзиёев ба Тоҷикистон дар баҳори имсол ва мулоқоти ӯ бо президент Эмомалӣ Раҳмон умеди зиёд доранд. Онҳо гуфтанд, ки мехоҳанд ин мавзӯъ дар қатори масоили муҳими дигари ду кишвар баррасӣ ва ҳалли худро ёбад. Як сокини деҳаи Чакчаки Ӯзбекистон бидуни бурдани номаш рӯзи 23 январ ба радиои Озодӣ гуфт, ҳадафи онҳо аз номаи саркушода ҷиддӣ гирифтани мушкили норасоии кадрҳо на танҳо аз тарафи Ӯзбекистон, балки аз ҷониби Тоҷикистон низ ҳаст. Онҳо мехоҳанд душанбе ҳам барои роҳандозии шӯъбаҳои тоҷикӣ дар муассисаҳои оливу миёнаи Ӯзбекистон бо роҳи сафарбар кардани омӯзгорони соҳибтаҷриба ба ин кишвар мусоидат кунад. Дар ин нома инчунин дархост шудааст, ки дар донишкадаи омӯзгории шаҳри Чирчиқ барои омода кардани омӯзгорони мактабҳои тоҷикӣ вилояти Тошканд гурӯҳҳои тоҷикӣ роҳандозӣ шавад. Мирасроли Фарғонӣ, хабарнигор ва таҳлилгари маҳаллии рӯзи 23 январ дар суҳбат бо радиои Озодӣ гуфт, дар гузашта донишкадаи омӯзгории шаҳри Ангрени вилояти Тошканди Узбекистон барои муассисаҳои таълимии рӯстаҳои тоҷикнишин мутахассис омода мекард, аммо шӯъбаҳои тоҷикӣ ва баъдан худи донишгоҳ ҳам баста шуд. Фарғонӣ гуфт: بیشتر اگر شما خبرتون باشد معلمان ما تاجیکستان میرفتن، حتی در اسفرک کورس تکمیل اختصاص موجود بود. بعد خودی بعضی معلمان در ناحیه سوخ یا به همین طرفای من ازبکستان آمدن، معلمان دیگه از کورس تکمیل اختصاص میگذاردن، همین چیزا رو برهم کرد. حاضر اکنون همین کورس تکمیل اختصاص که فقط مثلا کادرهای تاجیکی یعنی تکمیل اختصاص کنندگان مثلا من فکر میکنم موجود نیست. بعضی همون در ناحیه سوخ یک گروه ها هم شده اونجا کم و بیش کورس تکمیل تشکیل کردن. در این طرف ها در مثلا برای ناحیه بوستانلیق این چیز دسترس نیست. омӯзгорони тоҷик дар минтақаҳои Ӯзбекистон мегӯянд, ки аз як тараф норасоии кадр ва аз тарафи дигар аз таълим қафо мондани наврасон онҳоро ба мактабҳои дигар мебарад. Дилдора Абдуллоева, як омӯзгори мактаби тоҷикӣ дар Ӯзбекистон гуфт, муроҷиати ахир бонги хатари онҳост ва ба раҳбарони Тоҷикистону Ӯзбекистон равона шудааст. Ин ҳамсоҳбати мо гуфт, ин нома раҳбарияти Ӯзбекистонро ташвиқ мекунад, ки бар асоси қонуни асосии кишвар амал карда барои рушди забон ва фарҳанги мардуми мухталифи Тоҷикистон шароити созгор фароҳам биёрад. Тоҷикон дар Ӯзбекистон дар шаҳру вилоятҳои Бухоро, Самарқанд, Намангон, Сурхандарё ва манотиқи дигар зиндагӣ мекунанд. Тибқи омори расмӣ дар замони шӯравӣ дар Ӯзбекистон 380 мактаби тоҷикӣ амал мекард, вале дар 25 соли ахир шумори ин мактабҳо коҳиш ёфт. Тоҷикистону Ӯзбекистон тӯли беш аз 20 соли гузашта муносибати чандон хуби сиёсиву иқтисодӣ ва фарҳангӣ надоштанд. Яхи муносибатҳо баъд аз даргузашти Ислом Каримов раиси ҷумҳури нахустини Ӯзбекистон дар моҳи сентябри соли 2016 ва ба қудрат расидани Шавкат Мирзиёев ками об шуд. Қарор аст аввали баҳори имсол Шавкат Мирзиёев бо нахустин сафари расмӣ ба Тоҷикистон биёяд. Аз қабл гуфта мешавад, ки ду кишвар нияти имзои даҳҳо созишномаи нави ҳамкорӣ аз ҷумла дар бахшҳои фарҳангу маорифро доранд.